لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. Хубии шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. Тамошобинони азиз, дар иҷа боша ман торти бисквит кардестам. Зодрӯзи очаҷон ма торт овози тайёр мекунем, баъдан мерем зодрӯза бо аҳли оила мегзаронем дар пеши очам, қати додаро, келно, очам, ҳама каса бигем. Гуфтагиюм чанд бор, очам дар як ҷо кор мекуна, дачоҳода бигем, ҳамаи бачаакода авқот тайёр мекуна, нон мекуна, ҳама ҳами чизошунада нигоҳбин мекуна бигем ҳавайёра. Хай оили киш метиҳам барои корш. Баъд уҷа одамои бегона нестанд, ҳама хеш таборои худ монанд бачаҳо. Тамошобинони азиз, бисквитҳои мо бигем тайёр шудан, анами хел карда мебарем шонаву баъдан кремша мекунем, ҳамашона рӯбарӯ ҳам хел мемонем торта ки тайёр карданаш. Ман дар хамираш тухм андохтум 10 дона, 2 бакал шакар андохтум, разрыхлитель, баъд якта бакалчаи майда рӯғане ки хӯрок мепазем ҳамон. Кремша сгущённый молоко, сливочный масло қати тайёр кардум. Ду намуд крем кардум, шоколадный, баъд креми хе бигем сафед. Креми шоколадный шуда сливочный маслои шоколадный гирифтум, якта вайда молоко андохтум. Суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам, ки бемодар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не? Ки бемодар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не? Айё ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Рӯи торта анами хел карда навистем зодрӯз муборак очаҷон. Баъдан анаи гли пластмассия май магазин гирифтиму барои бо торт фасон шава, хушрӯ шава видиш, гилоро ҳами қайчи карда дар болош мемонем, украшение мекунем бигем. Анами хел омадак ак торти мо. Бо вақте ки буридан шуд, гилакоша мегирем, баъд вай мекунем да мебуремша, барое ки ман уқа тортпази номиам нестам бигем, тортпази вай нестам, хай чене метонистагӣ мепазам. Тамошобинони азиз, гилоша ҳами хел карда мондум. Торте ки ман тайёр кардам бе миксер, ҳама чизша бигем ҳами хел кардам, миксер истифода бурдагӣ нестам дар ин торт ма вообще. Ту бовар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Тамошобинони азиз, торти мо тайёр шид, фасониш кардем, гилакҳоро мондем. Ба фикри ма бо видиш фасон хушрӯтарак шид. Бо шумо дар комментария нависен, кани чӣ хел омадак видиш, хушрӯ ё безеб торт. Тамошобинони азиз, рӯзи 8 соатҳои 5 саҳар додарам омад, моро гирифта гай хона, ҳама каса рафта соқу саломат ба пеши очаҷон ма расидем. Ҳама каса дасти ба даст карда дастархонаро соз кардем, дастархони бачаҳоро бигем дар берун кардем, устолшонро соз кардем, дастархони занакҳоро даруни хонада бигем. Дастархони бачаҳоро шавҳарам ҳама рӯи устолҳоро соз кард, ман шуштум, тоза кардам, дар пешон мондум, ёрдам кардам бигем, ва ё рӯи дастархон ҳанами хел карда соз кардан ҳамаша. Дастархони занакҳоро боша мо худмон соз кардем, и устоли мардакҳои ҳамаш. Анаи даруни хона боша дастархони занакҳои ира ман худам соз кардам бигем, қати келино. Анами хел тамошобинони азиз, день рождения мо зур гузарондем, беҳад хушрӯ бо аҳли оила хирсанд. Тамошобинони азиз, день рождения як хушрӯ бигем хирсандӣ карда гузарондем мо. Худо кунад то соли дига, то день рождениҳои дига бо Худованд моро бирасона. Худоҷон очама ҳазорсола кунад, дар тӯри сари мо фарзанду. Худованд ҳамаи модарои рӯи дунёра Худованд нигаҳбон бошад, тани сиҳату умри дарозшон бутия, соябони мо фарзандо бошанд модаро. Мо фарзандо бе модаро ҳеҷем, дӯстони азиз. Модаро ҳастанд ғамхори мо фарзандо, аз ҳолу авҳоли мо пурсон мешаванд, дуогӯи мо фарзандоҳанд. Худованд ҳама модароро нигаҳбон бошад. Тамошобинони азиз, ман бисёр ҷоша натонистам бигем съёмка када, барое ки исусу давдав кардам, ёрдам кардам очамда. Хӯрок вай пухта буданд, оши палав карда буданд дар алов, баъд шашлик кардагӣ буданд. Ман натонистам ҳамоша съёмка карда партофта. Ҳамин қачизша успеть кардам, съёмка кардам, баъд ҳама шиштан сари дегда, мардако буданд, натонистам рафта съёмка карда. Хайр, ҳам чанд қайша ки тонистам съёмка кардам, ина шумода, дӯстони азиз, нишон додам. Хайр, влоги имрӯзаро даҳмиҷа ба охир мерасонем. Аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Раҳмат барои дастгириҳоятон. Шумо ҳастем, ки канали мо пеш меравад. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.